фирӯза ҳафизова сарояндаи машҳури тоҷик ба кӯмаки мову шумо ниёз дорад. фирӯзахон дар қуллаҳои баланд ва дар зиндагии шикарне дар мондааст ва мехоҳад ки мо ба ӯ кӯмак расонда ӯро аз ин баландӣ ба поён ба назди одамон фарорем. хайрат ранги мо шикарни образ зиндагӣ набошаку ба фикрам фукутон дар осмон часпидагиай. агар дар байни шумо ягон психолог ва ё духтури бойторӣ бошад, пас диагнози шумо ба мо лозим мешавад, чунки айни ҳол мо худ намедонем бо кадом намуд ҷонвар сару кор дорем. намуди зоҳириаш ба одам монанд аст. бо забони тоҷикӣ сухан меронад ва овозаш бошад духтарона аст. оё мо ӯро дар ин ҳолат гулдухтари зебои тоҷик гуфтан метавонем ё ин ки на? синди соли занака намепурсанд чанд солаи. фақат бича нигоҳ кута чобекни солша. аз рӯи баъзе маълумотҳо фирӯзахон ба фитнес машғул аст, то ин ки нуқтаи 21 худро каме ҳам бошад сабуктар бигардонад, чунки ҳамаи диванҳои хонаро аллакай пачақ кардааст. олуча гули бодом гуфта фирӯзахон олучаҳои худро аз мардум пинҳон намедорад. Чего? Иди сюда. аз ҳама чизи муҳимаш он аст ки фирӯзахон худро ҳамчун як гулдухтари олуфтаву тоза меҳисобад. ҳамин тозаи олуфтаи ҳалол моем ки мо шукронаи худо ҳамин як карибу ба ҳалол гарди мехарӣ, ба пул намехарӣ обрӯра. агар ки налева направа ки мо биреме оли имрӯз медонем ки ҷода оли чим чикоро карда гашта будем, не ки худо ба шукр алҳамдулилло ки худованд вазифамон додагай ризқу рӯзимона ай хизмати меҳнати ҳалоли ай меҳнати ҳалоли покизаи худам меомехӯрам. агар шумо мухлиси ашадии фирӯзахон бошед ва бихоҳед ки ба ӯ ягон тӯҳфае бикунед, пас чиптаҳои ҳавопайморо аз сомонаи tajavia.com харидорӣ намуда ба наздаш биравед. шумо худатон барои ӯ як тӯҳфае мешавед. як сухан бо русӣ метавонам тарҷума кунам. Мегӯянд ки делани в подарке, а на внимание. Да что ты, черт побери, такое несешь?